салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайри шодӣ бошад. дар ҷама магазини товар для дома рафтум. Я таъса дар ини қариби хона и кушодагиаю чизе мехостик ман наёфтам. Я тагиёвай тарафта буд икеа маҳкамай. уҷаям рафтум маҳкам. ҳози хона рафтистам ака дадаш хона дақати кӯдако. Магазин дромада ягон чизаки ба мазза гирим ба кӯдако равам баъд хона. уже зимистон штеса бинед ҳама ҳамин 4 дарахте ки буд баргош рехта. барф задаги буд, барф овшид. ҳамхи ҳаво хунукае неки барф ҳозираша нестай. Кам борон омадеста буд. не тарафта ба фикрам дидаги будам. иё майдаҳан. мен хеле типа гирифтаниям калонча қолини калон боша ки меванада партои полни маҳкам кунам. пол хунукай кӯдакода намешава. хиса чоқ гирифтаниям барои 44 рубли буда. дӯстони азиз, вай дафъа номихтум беҳад ба маззаи хушрӯ омада духовкаи нав. бо пухтестам инҷа ози якта мондум. инҷа дута майдаак аввал пухта гирифтум. кӯдакода саҳар кати нони гармак озяка ширбиринҷон мекунам. нони гармакати ширбиринҷ мехӯрам. ози нав гирифтум гармай. беҳад хеле воздушни хушрӯ мебиёяд ай духовка. номи духовка нишон додим. як коз гирифтани боша мегирӣ? беҳад ваяй духовкаи нағзай. ҳам плиташ ҳам ваяш ҳардуш як чиза. ҳардуш як чиза беҳад хушрӯ мепазад. бобинед тамоман намечаспа номи хушрӯ. даташ ягон чи нашчакидам чамондум. дӯстони азиз, дар ҷа ширбиринҷи моам қариб тайёр шид. хел ширбиринҷи ба мазза. ина бинед аз саҳари рӯз чӣ хӯрдеста кӯдак. нона гифта резонда хӯрда анаки айқафош вай хӯрдеста. пепси? чай горячий будешь? Сладкий, малина. Да? иҷа ҳамхенон иёша калон кадам. оз бояд тай дига мондум. ширбиринҷи мо тайёр шид. ин нони дигари мон пухтестай. нони охирон мон имрӯз 4 кадам. дута майдача кадам, дута ҳамхе калон. бинем чӣ хел мулоима какай. дошам ғавс омада. беҳад воздушни хеле мулоима каки хушрӯ монда. Яташа уже қариб кӯдако тамом кадан. Что, мама? Кҷо моя кашала мекунӣ? Азби бача, ма ширбиринҷ кашам. Мама мехӯри? Каша будешь? Каша. Смотри, вкусная каша будешь? Каша? Да, ҳозир мекашам бачам. Мехӯри? ширбиринҷи ғавс омад. дӯстони азиз, дар ҷа ҳамсоям ба морам хел питсаву печени оварда дода рафт. я ҳамсоя тоҷик дорам, да ҳами доми барги монай. бисёр вақт нозия мерава, қадиқтарчаҳошон бозӣ мекунанд ва ё ай Тоҷикистон гӯем як 5-6 моҳ пеш омадагиянд. ҳоли кӯдакошон садик намерада, қадиқтарча доранд. бисёр вақт зиқ мешаванд, нозияро файрод мекунанд. нозияро ман равон мекунам, мепӯшонамш, сарш метам, медавам мерава ва я иҷа мебурам, мегираш ай пеши дом.
ҳамин хеле айсар то бега дами карантин бисёр вақт дар хонаи ҳамино будан, қайди духтарчаҳои ҳамино будан. ҳамин хеле печеневу питса тайёр карда оли оварда додан. беҳад бамаза тайёр кардиям, дастшон дард набина. ҳамсояги ҳаминаш нағзай рафт омад мекунӣ, зиқна меши дами ғарибӣ. иншоаллоҳ ягон рӯз нияти рафтан дорем хонашон. дӯстони азиз, дар ҷамоа ай пошта баромадем, бо супермаркети окей омадем. карантин ҳама ҷо маҳкам, неки окей кор мекунад, продуктови магазине кор мекунад. ин лестница кати дим этаж мебурам гуфта қаддодувой кард, маҳкама ҳама ҷо лента задаги. Что? Ина ки ҷо мебари? Ты не можешь им управлять, Нодир? Оно тяжелое. рафта ягом чишон бигирему, ягом чипса, ягом перекусчон гирем, ба хона равем. Нодир, сюда. Мамочка, смотри! Смотрите все! Рыба какая, щука! Щука? Да, это щуки! Ты откуда знаешь, Назия? Что я знаю, это рыба и щуки! Откуда научилась? Это мне учили, но я всему учила! Воспитательница, да? В садике? Да! Они сюда не идут, это щуки! Это щуки? Большие рыбы! Это сейчас лайк, это невкусные рыбы! Оно же вкусное, Назия, когда жаришь. Это рыбки! Шапка именно. Мама, это рыбки! А это щуки! Рыбы и щуки! Не бедненькие, они там живут, Назия, им там комфортно. Дӯстони азиз, дар ҷа бегардам какам тара картошка бирён кунам гуфтам. Там шурбо буда ки бо намедонам школе ки кӯдаку нағз нахӯрдам, картошкаи нағз мехӯрам. картошкашон бирён кардистам. раҳмат барои советҳои беҳтаринтон барои плита. иншоаллоҳ ки эҳтиёт карда истифодаш мебарам. медонам ки чӣ мумкин аст, чӣ мумкин нестад. барои пасидаи омез ягон зарару ягон зиён надоштай. кадоме ки гирифтагии пасидаи омез бемалол метавонен истифода барен. таймарам ина айрӯзи якум омадагием, айрӯзи 31. ина имрӯз 7 числай. бемалол паз мекунам, вай мекунам. ягон чӣ нашта яко плита. боз аз саволам ҷавоб гирифтам. беҳад бо хотирам ҷамъ шудагием. дар канал гӯем чанд одам бисёрай, мнение ҳар кас ҳар хелай гӯем, ҳар кас ҳар опыт дора. барои ҳамин гуфтам ҳаминҷа дар ҳамин саволам ҷавоб гирам. беҳад нағз меша, хотирам ҷамъ меша. хел раҳмати калон барои он нафароне ки дар саволи ман ҷавоб навистану фикрошон навистан дар бораи ҳамин плита. ном плитая нишон тием гуфтам. номаш чия, названияш биён, чӣ ном дора? номаш, номи духовка, ҳамин ҳардушонам як номай. марҳамат, кадомида маъқулиштаги боша, метавонен рафта магазинада бинен, нархи навоша харидорӣ кунем. фақат ҳам духовкаш, ҳам плиташ мада маҳқулай. яке плиташ нозик будай. эҳтиёт мекунем, истифода мебарем, худо ягон чӣ нашава. намак эҳтиёт кунем, намаки шакар на вақте ки гирёнай плита дар болош вай нашава, нареза ки опасния. дигар ягон вай надорад. ман хеле дӯстони азиз, ой майдачаи ман, рӯз бахайр дӯстони азиз. дар ҷа мо магазини планета омадем. ҳамин тараф кор доштем. Нодирҷон даст справка гирифтан дар кор буд. ай педиатр барои садик пеши карантин мазаш наштаг буд, гирип буд дар хона чанқа. садик нарафтагӣ ки буд. баъди карантин серано справка дар кора, без справка қабул намекунанд садикда.
рафтем справкаша гирифтему дар ҷо гуфта будро ай магазини Планета якта овайш гирам обуфаш гирам ки унҷода бе прерывка намондан мара дадаш мондагӣ будай прерывка Надир боши чӣ харди вай дадаш бад рафтан ина обуфаша харидан ам хеле обуфаш гирифтам ко попота нишон те ҳамка қонун баромада ки ягон хеле магазинои калон супермаркет магазинои одеждаву амхали чизо амхали магазино намемонанд бе прерывка бе ҳамун вай дар пеши ҳамин дарош истодагия хати нодирҷон рафтем ки мая пурсид гуфтам ман мондагӣ нестам ба шавҳарно телефон кардам ино рафтан гирифтан ина хай ҳозир видео визовкати ма дидам мақбул кардам гирифтан хона рафтам мебинем хай чӣ халияй хеле зардакша гирифтем ин дафъа ин нодирҷон худшта якта мошинча гирифта нодик эй нодир машинка канти мешахам як сол мепуша маъқул шуда накашида пушта омадай чӣ хел баъд ина ҳисоб кард нархша бардоштам 1360 рубл буда ина размери 30 вай сол дадаш гирифтагӣ будан маламерка гирифтан чӣ хеле ки мая обуфа гирам хеле размери калон мегирам я 2 сол мепушанд 2 сезон ино гирифтиян ма балнисада будам хеле як сезон пушидан напушидан унҷои майдашда да почкаш сар мепушунем кӯдак лангида рам мегарда почкаша задай вай танги кадай ами хеле обуфаш гирифтем хай вроде хушро як сол да гӯем хушро мепуша як сезон подсветик палтои ма будай сумкамону сумка надоруму нет мега озивай ина духтаро патинкаҳои гирифтагимо нодирҷонда намхел уқа баланди бадам нестан хай тарафҳои мо тез барфоро тоза мекунанд хеле дурни барфи баланда намегардем мо мешава ҳамин нағзе удобния баланди бадаш хел мекунам неудобния кӯдаки майдада хеле дурнаш пашм дора нархаш 1360 рубл буда ай магазин пушида то мошина омадам хел такша камтар ҷазир кард ҳоли иншам кандагӣ нест хел свети вай гарчичный свет гирифтем видео визовкада чӣ хеле гуфтам дадаш вай кард телефон кард ма вибират кардам ченешкада пушонда дидан размери 30 гирифтанам хел хай духоҳадам як сезон мепуша ба фикрам бо то соли дига асоқ саломат боша бо мегиремаш ягонта дӯстони азиз дар инҷа камтарак макарон партофтам макарони се савзия се руғанак ранги ҳар вақта қати нодир дикаса и нодир чанд бор дай мобайн попробовать кард так вкусно мега бо омадай попробовать кунем попробуем давай попробуй еще не готово только водичка немножко не еще не готово где-то намуд макарон мадохтам куш кун все попробовал как Надир Надир как эй Надик как тебе вкусно Надир да вкусно нозия ранги хатмаем хеле ягон чизи ба маза ягон перекус харбуза гӯем ягон намегом ширини шта просто чайковат кардана наз мебинем дига ҳам қати авқот мо намефура ин нодира то авқот набоша намешава ин мардак ранги дадаш авқотш мефура авқот боша постоянно не еще не готова бачам она сырая еще
Еще не готово. Сахтая, сахт. Твердая, Надир. Макарон еще твердая. Эх, да. Амирус. Да, куча бисё будем. То обеда коромуна кадем омадем, бо баъди обед бо далши кор доштем биромадем. Хулоса гап ки успети овқат накардам. Нодирҷон хатимон буд, Нозия садикда буд. дӯстони азиз, аҷа бораи моя Турсия омад. Ин дафъа ай ҳама бори калон монгӯем. Закаси ай ҳама калон мо. Бори бисёр закас кардагим, композития утеплёни. Иншоалло дар видеои оянда распаковкашам мекунам, мебинед. Ҳамаша якта ба якта. Та манекен пушонда нишон метиҳам. Размерош кати, нархош кати. интизор бошем видеои ояндара. чизои ғавсапак. юбкаву кофтаям ғавсакам вязаниям. ё парки, типа парки буина. Утеплёниям камтар. Тройкаву, двойкаву. Беҳар гӯем. дафъа бормон бисёрай. жемпра. Платье жемпра. Дарам жемпра. Вязаный платье дарозай. дар инҷа ин видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. иншоалло видеои ояндааш зад кунем. видеои полни кӯтоҳ мешавад.